ман ба шумо ширкати Шифо Фарморо тавсия медиҳам. Доруҳо барои бефарзандон ва бемории простатит, доруҳо барои сангу намаки гурда ва фарбеҳ ё хароб кардани вазн ва барои зиёд кардани риш, инчунин ҳиҷома кардан бо нархи арзон. Суроға, шаҳри Москва. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед. Як хабарҳои нав баҳри шумо пешниҳод мекунем ва саволоро мехонем, ҷавоб мегардонем. Чихеле ки ма якчанд рӯз пеш видео кардам ва гуфтам ки ҳукумати Федератсияи Россия тасмим гирифтагӣ аст ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон маркази муҳоҷиратӣ кушода кунанд. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон агар ба Россия рафтан бихоҳад ба нияти кор ва фаъолият кардан, маркази муҳоҷиратӣ ба вай кӯмак мекуна дар мавриди тахт кардани ҳуҷҷатош. Аз ҷумла вай метавонад ки пеш ай рафтанаш патенти хиша ҳуҷҷатоша биспора ва дар ҳоле ки ба Федератсияи Россия ворид шид, аллакай патенташ тайёр дар даст мегирад. Хушбахтона ба маълумоти ҳама расониданд ки шурӯъ карда аз моҳи июл дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай аз пайи ифтитоҳи маркази муҳоҷиратӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Як чизи дигаро ба ҳаматон тавсия метиҳам. Касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки визашон ба Россия кушода ё ки маҳкам, рақамҳои рӯи экранда WhatsApp-ишда муроҷиат кунед, проверка мекунад. Ҷовидон нависондай: ассалому алайкум акай Сорбон, ма 10 марти 1995 мара ба хизмат мебаранд. Илтимос ҷавоб диҳем, пешакӣ, раҳмати калон. Тамошобинони азиз, ба ҳаматон ма ҳамин сухана гуфтанем. Бисёри нафарат мо мақсад соли таваллуда менависонӣ ва мегӯӣ ки ба хизмат даъват мекунанд ё ки не. Ҳамон рахтон ҳисоб кунед хубтараш. Мисол ма дар барнома бо нашинам ҳисоб китоб кардан моҳу рӯзи шумора. Агар ки 27 сола шида бошен, мисол таваллуда 95 ё ки 96, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мешавад. Ҷурабек нависондай: ассалому алайкум, ошно ма 30 декабр озод шидам аз зиндон. Очам паспорти русиира ма ҳам гирифта метавонам, мара леки депорт накардан. Пеш аз соли нав бо қарори президенти Федератсияи Россия як фармон ҳамин буд ки дар оянда шахсиятҳое ки доғи судӣ доранд шаҳрвандии Россия дода нашавад. Султон Абдуллоев нависондай: ассалому алайкум акай Сормон, 5 сола депортҳо ҳуй мешавад ё не? Илтимос ҷавоб диҳен. Ҳамун депортҳое кушода мешаванд ки бо тариқи ҳуқуқвайронкунии маъмурии хурд видварения шидагиянд ё ки депорт шидагиянд. Вале боз як чизи дигаро ба назар бигирем ки агар бо тариқи ҳалномаи суд шуморо депорт кардагӣ бошанд, и дар авф дохил намешавад. Роҳбалад нависондай: ассалому алайкум акай Сормон, агар гражданини двойной, яъне Тоҷикистон ва Россия бошӣ, хизматат мебаранд? Пешакӣ раҳмат. Агар дар Россия хизмат карда бошӣ, дар Тоҷикистон намебаранд, ё агар дар Тоҷикистон хизмат карда бошӣ, дар Россия ай хизмат озод мебошӣ. Фарух Зоиров нависондай: салом ака, 7 моҳ пеш мара 5000 рубл штраф карданд. Чекша гум кардам, чӣ хел спорум ва агар наспорум рафта метавонам ба ватан. Барои 5000 ва 10000 рубла пардохт накардан ягон монеагӣ намешавад барои ба Тоҷикистон омадантон, вале барои пардохт накарданаш метавонанд ки шуморо депорт кунанд. Ва чекша ки гум карда бошӣ, ҳамун ҷое ки тира штраф кардагиай адела ё ки бо тариқи ҳалномаи судай, мерай ба ҳамун ҷо муроҷиат мекунӣ ва мегӯӣ ки ман ҳамун чека гум кардагиам, ай сари нав ба ту чек метиҳам. Нависондай: ака 5 моҳ шид ба Россия омадан, ма патент кунам мешава? Дар ҳолате ки аз 1 моҳ зиёд агар шумо бе патент дар Россия истодагӣ бошен ва баъд дар фикри патент кардантон бошен, аллакай шумо ҷарима меспорен, баъд метавонед ки ҳуҷҷатҳои худтона барои гирифтани патент пешниҳод кунед. Ба ҳамин хотир ҳар як шаҳрванди хориҷие ки вориди Россия мешава, 1 моҳ муҳлат дорад ки патенти худша дастрас кунад бе ягон штраф. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.